сои 25-28 апрел гузаронида шуданд бо дархосте ки соли ҷоми осиё 2027 зидди филиппин. ин тағйирот аз сӯи лигаи футболӣ ки болотар гуфтем дар варзишгоҳи ин ду даста ҳам барои мову шумо инҷо. хуб, вақтам фаро расид дӯстони гиромӣ. инак садои шуда ки довар баланд мешавад ва як муҳофизатгари дигар капитани даста рақами 8 ҷовидон хушвақтов зарбаи мағлуб кард. партофти ту ба канори рост. инҷо ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи барқчиро мебинем. вазъияти хатарнок метавонад ба миён ояд. зарба иҷро шуд ва довар пеналти ишора мекунад. сам бо ӯ суҳбат карда истоданд ва мо шумо як бори дигар мебинем. туп ба дасти дифогар имрӯза. пеналти таъин шуд. зарбаро мебинем ва бисёр ҳам бо боварӣ зарбаи худро иҷро мекунад Азизбек Далиев. хуҷанд буд. нимаи аввалро дар ҳайати ин даста гузаронд ва дар нимаи дуюм ба ҳайати дастаи барқчӣ пайваст. инак дода мешавад. зарбаро мебинем ва бубинед ки ин чӣ гуна ҳолат буд. муҳофиза аст. ирсоли навбатии туп ва ирсоли навбатии туп туп ба девори дифоӣ расида баргашт. инак ирсоли дуюм ва зарба иҷро шуда баландтар. фурсати бисёр хуб барои бозигарони ва дастаи барқчӣ бар ивази голе ки аз пеналти Азизбек Далиев ба ҳадаф расон дар ҷараёни қисми якуми рақобат ба пеш баромад. инҷо бархурди футболбозонро мебинем. довар чӣ ишора мекунад? чизе нест. Салимов вале чунин ба назар расид ки худи ӯ рафта ба футболбози ҳариф бархӯрда истодаст буд. дарвозабон бартараф кард. инҷо дар ин мубориза Даврон Эргашев ва дарвозабон бубинед ки ам хуб фурсат ҳаст. зарба иҷро мешавад аммо бениҳоят баланд. Шӯҳрат Элмуродов. паси ӯ ва туп аз майдон берун шуда истодааст. инҷо вазъияти хатарнок метавонист ба миён ояд баъд аз хатое ки бозигари дастаи барқчӣ дошт. боз як ирсоли дигар. дарвозабон инҷо тупро дошта наметавонад. Абдусалимов аз дур зарба мезанад ва агар дар аввал дар хати ҳуҷум бозӣ мекард. инҷо гузариши навбатӣ бисёр ҳам хубу хатарнок аз канори чап ва боз як шонси дигар. зарбаи бисёр ҳам олӣ аз сӯи Шӯҳрат Элмуродов. партофти туп аз сӯи ӯ ва инҷо ҳисоб дӯстони гиромӣ баробар мешавад ва тавре мо шумо мебинед. як бори дигар метавонед бубинед. рост ба сари ҳамдастааш ва худи Даврон Эргашев ҳам дар ин ҳолат дуруст дар маҷмӯъ бошто ки футболбозони ҳардуи ин дастаҳо дида истодаем. ирсоли навбатии туп ва бисёр ба футболбози ҳамдастааш бархӯрд. Меҳрон Мадаминов инҷо акнун Меҳрон Мадаминов. зарбаи бисёр хуб аз сӯи ӯ дар ин расиш ҳам дар саҳнаи такрорӣ дида нашуд. дӯстони гиромӣ, яъне расиши туп ба дасти боз ду нафари дигар мумкин аст аз ҳайати эҳтиётӣ ба майдон барояд. инҷо Пол Камолафе чӣ гуна имконият буд барояш дигар шавад. Абдусалимов. ирсоли туп аз сӯи ӯ. мубориза давом дорад ва дар ду дерби, яке дар дербии Суғд ва дигаре дар Шаҳроварди Хуҷанд арзиши бениҳоят калон дошт. вазъияти хатарнок аст ва чӣ фурсате аз даст меравад барои бозигарони Шерзод Раҷабов. гузариши ӯро мебинем. ба танҳои худаш ҳаракат мекунад. инҷо меафтад ва довар зарбаи ҷаримавӣ таъин карда истодааст. Шерзод Раҷабов ҳоло аз ҷои худ дӯстони гиромӣ бармехезад ва медонед ин ҳолати бисёр баҳснок аст. саволи асосӣ ин аст ки дар куҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд. Фахриддин Аҳтамов. бубинед зарбаи ҷаримавӣ. вазъияти хатарнок аст. зарба зада мешавад ва худ чандон бозӣ устувор нишон надод ва бархурди бисёр ҷиддӣ аст байни бозигарон. корти зард ба футболбози дастаи барқчӣ. хато накунам дар ин ҳолат бархурд. бале бозон ҳам ҷангу ҷанҷол ҳаст дӯстони гиромӣ ва довар баъд аз баргашти худ қарорро дигар мекунад. корти зард тезутун дар нимаи дуюм бошо ки ҳарду ин дастаҳо дида шуд ва ҳамчунин корти зард ба Даврон Эргашев ҳам нишонгарони ин ду даста дар майдон дидем. ғолиб муайян нашуд. ҳарду як имтиёзӣ гирифтанд.